салом алейкум ба кулли тамошобинон ва ба ҳар як нафаре ки видеои моро алҳол тамошо карда истоданд. Бародаро, чӣ хеле ки шумо хостен, яъне ки баъди видеое ки мо пикавои дамара баровардем ва мо дар видео гуфтагем ки бародаре ки якин бор хати мо рафт, яъне ки тарсид ва дар ҳола дига хича рукавадид карда натонист ва мо ӯро баровардем, яъне ки ганда тарсид, он чи садое шунавид ва ӯ дар камера забт шидагиам ва бисёр видеоҳое буд ки мо дар навори аввал мо намонда будем, чун ба хотире ки бародар тарсид ва ӯ чизоам дар нақшаи мо набуданд. Лекин шумо бисёри баъд навистед дар комментариҳо ки хоҳиш мекунам чӣ ҳолат рух дод ва мо мехоҳем бифаҳмем реалияму сабте ки дар ҳамун ҷа рух додагия ҳамура партем. Ва имрӯз мо ҳозир дар ин видео мебинем ки бо ӯ бача чӣ ҳодиса рух дод ва мо дар уҷа бо кадом ҳолатҳо рӯбарӯ шудем бародар. Ва шумо ҳозир видеоро подробно тамошо кунед, бо суҳбатмона давом медиҳем. барои експеримент кардан, яъне ки барои ба навор гирифтани експеримент пикавои дама мо омадем ба заброшка. мо ҳозир дар шавида заброшкаем ва мо омадем бояд айпай сиён кашем, яъне ки ҳама чизи мо тайёр аст. ина уже мо овардем ойнара, чӣ хеле ки мо пакадат карда будам, ойнара мо ранши тайёр кардем. Барои мо дар кор мешавад карочи як карта пикавои дама хидаш помада короче хаймо эксперимент мона сар мекунем. Телефон ҷара ҳуна чизе аст рӯшани дора сафед нун гум шид пайдо шид фу никуда не убегай, можно сак боша. Короче мо дальнейший сар мекунем, мо сар мекунем эксперимент мона бародаро. ва ина ҳозир мо барои эксперимент мона сар кардан барои мо дар кор мешавад якта карта ва помада, яъне ки мо бояд дар ҳамин ойна 12 лестница мекашем ва якта дар, яъне ки барои даъват кардан. ина уже 12 лестница мешава. инҷада бояд дар боша, яъне ки агар дар ҳамин ҳолат пикавои дама агар ки биёя ва бояд мо ҳар як ҳамин лестницаҳое ки шумо дидестен, мо бояд лестницаҳоро ҳар якча дар ҳар як бор яктаи кор кунем. ва ҳозир мо экспериментмона сар мекунем, яъне ки бояд мо файрод кунем пикавои дамара ва ором, фақат ором бош. як ду ма мегӯм ягон гап нест, мега ки ҳаст. биё тагдаи хе мекунем камерара, просто проверка кунем ку чӣ мешава. аминҷа медурем, аминҷа мегсиён саҳар не ягон мешава шид шид тамом. короче бачаҳо мо ҳозир дар ҳолати эксперимента, яъне ки бояд ба навор бигирем реални бародармон чӣ овозе шунавидад, мумкин дар вақти чӣ кардан експеримент шидан. короче
و айпаи кор мешавем, яъне ки мерем. ин сурхани куда баъдан баъд ма биро мақсади корро бош ё таки откасы. На телефон не говори. Ana mücahitçi olur. Ana mücahit saç işleri. Unha jadi begitu. Unha jadi nomor. Unha itu orang yang ini enggak tahu. Ini dari juga. Ne kadar ya? Şurayı sarayım. Kamera گونچه ضبط شید رفتیم. و برادرچ خیلی که شما دیدین در آن همون خیلی جا رفتم خیلی گرو داره سیونکا میکنیم پیشکشی شما میکنیم و این همش از شما وابستگی میکنه که شما دستگیری کنین ما را و ما میریم سیونکا میکنیم کارش منتج کرده پیشکشی شما میکنیم برادر. حتما فراموش نکنید ویدیو را پدرلیس کنید در کانال ابونه شید و فکراتون را در کامنت نویسین. خیر.